салому дуруд ҳама каса бародару ако хоҳару тинҷен хубем. И видеообращение ки нисбати ҳоҷи Маъруф нисбати бо як каси дига ӯра ба номаша бартарак мегирем, ма ҳисоби метарсум ҳисоб не. Барои чӣ? Барое ки мақсад дар видеош фақат чӣ кор мекунад? Духтаро дар кор мегирад, занако дар кор мегирад. Як одамое ки мақсад ӯ бар зидди давлат, бар зидди нигоҳи давлат, бар зидди ҳукумат, бар зидди ё чина гап намезанад. Хай ҳамихе шидай, хай ҳамихе айдилаш хай биромадай гап задай. Ӯ ютуба ё дар инстаграм ҳамхели ҷоя як коми хича ба девнагӣ мезанад, коми хича ба як чиз дига мерасад. Не ки бихезӣ дига аяла шаъну шарафи тоҷики худ монад, духтарои тоҷики худ монад, бихезӣ дар пеши як кас дига паст кунӣ, ӯ жеслиш кунад. Баъд ман чанд бор дар директи ту роӣ кардам, ту ҳатто бо гуфти ки о гап зад, чӣ гап дорӣ? Гапома гуфтум, ответ надодӣ. Метарсӣ? Фақат ҳамун видеообращение фақат ҳамун духтаро да метӣ? Мода наметонӣ дода? Ҳамин видеообращение карданӣ, ман ки бигӯям ай видеои ту хайп қапиданӣ не. Ман просто медонам ки ту ҳамхеле дуқ надорӣ ки нисбати ина хеле мардако, нисбати одамое ки метавонанд тура ягон ина хеле зарар бирасонанд, метавонанд ки бикованд биёванд, ягон корот кунанд, ягон темат кунанд, ягон гап хабарот кунанд, нисбати ӯ наметунӣ. Барое ки интересҳои моро медонӣ ки мо чӣ кор мекунем одаморо. Ман просто хати ту гап заданем, тамом. Ман просто гуфтанем ки бача ҳамин корота бас кӯ. Хай як бору ду бор кардам, гуфтам хай ҳамун видеома роиш кунам, ҳамун хай худаш бинад, албат бас мекунад, хай ҳамун як ҷора меҷиқа мешинад ки не. Бас ки хеле корота накӯ. Ин кор кори мардакӣ нест. Мардак бошӣ, ответ додани ухе видео ответ ти сахти ухе духтари сахти ку биё ку пеши главврачи девнахона. Ман ту бори девнаро хушрӯ соз мекунам.